канали Файзулло шоу интизор шавен. Якчанд суханое гуфтем ки дар ягон барнома гуфтагина будем. Не худо мара аҳшонем сина но худам баъзе вақт шарм медам ки блад маре пич консертам бромадам як бора як саҳнаҳоеро дида будам ки мебурои талхакаф меши бихоҳам агарем ҳозир просмотро ман метавонам ҳар нем як шавда 30,000 40,000 кунам. Реп дар зиндагии ман дар ҷодаи бигем дар ҷои аввал нест. Дар поёни описани видео ном канал шамонам дар охири канал кулулача дар уҷа мисол ҳамаш як фалония як фалони коргара як тария ҳамаш пиштома нагуча миқазиқи дандо бита ки ризқи ҳар як ғариб бачара худо бита худам хаставу дилам хун бефарай кор омадам бо та рӯз мара меги ки ма да хостор омад ба гуфти худод райдер батл даст сахта кисчопа ма дастиопа ти хали ма халим ти хали ма халим азурум то безеби то хушури ма хали алантар беликом не вай будет асписафи салом ҷони ширин ёдат кардам гандаса то номои зиндагими ки қати то сарита ёгина мақсад яки гапҳои девона медарад шояд бисёриё ба хотири фитш будам шояд бисёриё ба хотири рекламаш будам дар москварам будам як суммира мара пешниҳод кардам ки хеле суммара дар ҳаётум барои батл пешниҳод кардам муса кардам ман норида нестам ки ман намнайто зиндагиро пеш бурдам бигири намбарам хонагиё ассалому алайкум ба кулли тамошобинони канали ютубии Файзулло шоу. Имрӯз дар меҳмонии барномаи мо қарор дорад FM Group Марио. Хуш омадед ба барномаи мо. Чӣ хеле ки шумо дархост кардем, бисёр хоҳиш кардем ки Мариоро биёр ва ина мо Мариоро кофта овардем ва ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки пеши сар кардани барнома як бор стоп кунен, лайк, поделиться, комментарий кунен ва Мариоҷон сухан ба шумо. Салому алайкум бародаро. FM не дига 2018 уже FM нест. Марио Холи ба нафарои ки тамошо мекунанд бародаро подписчикои канали ака зиндаву саломат бошен ва умедворем ки суҳбат самимона мегзарад ва ҳар чизе ки ҳаст аён ошкоро суҳбат мекунем. Беҳтарин ва подписчико як чиз кардесам Мариоҷон ки подписчико мара кадомеро гуфтесам амро биёр ман ҳамро овардесам ба хотири он не ки барои просмотр барои оне ки бигӯям ки модам активай рости барои просмотр кор накардесам барое ки мара қабул кунанд ва инатра даъват кардам дар барнома сухан моро рад накард ба як сухан қати омад ва устоди якум барномаи мо ҳамияй агар будони сторис кардан сторис мекунем ин рӯзои наздик дар канали ҳамин бародар интизор шунем зур фикр карди барномада чали бикар канал Файзулло шоу сторис кардан барам ки ин мехотам ва та сторис кардан миги Файзулло шоу. Ассалому алайкум бародаро. Рӯзои наздик барнома мебурояд дар канали Файзулло шоу. Интизор шавен. Якчанд суханое гуфтем ки дар ягон барнома гуфтагина будем. Интизор шавед бародаро. Беҳтарин коз барнома сар нашиягин барои интерес нишава бародаро гуфта барои мақсад просмотр бигира жидат кунад хачко реклама гуфти реклама ина яб нест шейх будам онҷо бурмайда кунам бахши якум барномаи мо ном дорад шиносои Мариоҷон. ин бахш дар бисёр ҷо гузаштагӣ ва мо мехоҳем пурратар маълумоти пурра дар бораи худтон дем. хоб фамилияма намегум шармандагӣ маъруф ном дорум 1998 шаҳри ваҳдат тоҳозира дар ваҳдат зиндагӣ мекунам зану кӯдакдор. Беҳтарин ва мо саволи дима дига наметем ки оиладор аст ё ин ки не сразу ҷавоб шад дод сабаб беред шида мебурад. дар аввал хиёл мекардам ки завқай вале баъдан фаҳмидам ки ҳечи завқ набуда яъне дар вуҷуди ман дар дили ман бигем андӯҳе буда ки ман мехостам амра рӯи варақ birorум эҷод кунам ва дигарро пешкаш кунам ва баъдан фаҳмидам ки ман доштам чизе дар дилам ки амра пешкаш кунам. Беҳтарин айре пешидан пушаймон ҳастӣ? баъзе вақт пушаймон мешавам баъзе вақт мегӯям хайрат шидам мақсад ҳар хел меша ҳолато. оё мехоҳӣ ки дар оянда фарзанди ту ҳамкасби ту бошад? агар ки хоҳиш дошта бошад бигзор ман орзуҳои вай намехоҳам барбод битиям агар хоҳишиш бошад но ман основном мехоҳам гӯштингир ё футболист шава но агар хоҳиш дошта бошад ҳамин чиза как хоби қабул кунам бигзор. чӣ хеле ки мо шумо медонем Марио спортсмени хубом аст.
Качоки ма би аре фирдан зона мекашим адагори баъзе вақт мақсад ҳолатҳое мешавад ки ман фақат дар круги реперо намешинам мисол ҳастай ҷое ки мерам ак шарт нест гуфтанаш мисол кругое мерам круго бигӯен хайр созан дар уҷа мисол ҳамаш яч фалония яч фалони коргара яч тария ҳамаш как репер штаги дар уҷа но хай акскрона худо ҳамуҷа ҳам эҳтиромам ҳастай ки ҳамуҷо мерам надошта боша эҳтиром қабул намекунам даже но худам баъзе вақт шарм медорам ки билад ман репер беҳтарин тахта яке аз истораҳои репи тоҷик гуфта метавонӣ 2017 уже гуфта будам ин гапа ки мақсад уже да барое ки бисёриро савол метиҳанд ки мақсад хта чеҳраи шинохта гуфтам ака ситора не чеҳраи шинохта ситора намедонам хӯма чеҳраи шинохта гуфта метавонӣ бале гуфта метавонам барое ки чеҳрат агар шинохта набоша мақсад тира агар нашиносанд значит дар бери қатъи сурат намегиранд значит дар бери ну намешиносанд мисол ҳамин барномаода даъват намекунанд аз значит ҳамун чиз ҳастае ки мисол баъзе вақто месара урода хай салом алейк ё ҷое мерем мақсад ина боло бигзар братан марио исусу значит ҳаст ҳамин чиз беҳтарин он рӯза барномаи демира файрод карда будам ва бисёр гуфтанд деми кияй ва гуфтам ки одам кашфи сол кардагиай яъне ки чеҳраи шинохтаа дар байни реп ва прорив года ва ура бисёриҳо наметонстанд ва бисёриҳо шумош мебинанд ва оли рӯзои ками гам мондагиа барои хишан нишон додан ва як саволи дигар дар кӯча мактаб маҳаллам ҷое шумо зиндагӣ мекунед хеш таборо репер будан тира чӣ гуна қабул дорам баъзе вақт ман мехостум чизеро доказат кардан дар ҳамсинфҳое ки ман қадшон мақсад мехондум бигем ӯ розӣ набудан репере нахони як кори созкия исусуку но ма коре кардам ки хичон навистан хичон гуфтан ма ки репи навкай мебурай брат беҳтарин дар ҳаёт орзу кардан дӯст медорӣ зиндагӣ беорзу ширин набуд зиндагиро орзуҳо ширин намуд ин додана фантазиёрай беҳтарин барномаи мо ном дора аз баландиҳо бача намуди тамошаба буди негӯшади ба смисли барномаи гӯшади савол мекунша масъад аз баландиҳо ном дора чӣ қиниҳо дошт айн пасиё сар канал будан тунем баландиёра репаре ма чӣ қиниҳо масъад ами қиниҳое ки мисол тунем чеҳраи шинохта шидан дар чӣ қиниҳо дошт омадан мақсад нашоти реп тасаввуриши чӣ қиниҳо дошт рост шабудум реп ҳам қимат дашт ниқалдагия ки батлам биромадам ғалаба мақсад репам хондум нормални рафт репмам қабул кардам батлмам қабул кардам консертам биромадам як бора як саҳнаҳоеро дида будам ки мебурои талха каф мешӣ хитагум мекунӣ мақсад як саҳнаҳоеро дидам ки ҳамаш пур бигем берунаи ватанам ина консертҳоро дидам ами реп мада худаш ҳамаш дашт ниғалтид баъзеҳо мегӯянд мо пул надоштем запис кунем мо ита кунем ака шикри худо мада хеле нашид кай хостум рафтам реп хондум кай хостум нахондум кай хостум қапидам репа кай хостум нақапидам ша ва любое время мада будаш нағалтид бихоҳам агарем ҳозӣ просмотро ман метавонам ҳар ним як шавда 30,000 40,000 бикунам бихоҳам агарем ҳозӣ просмотро ман метавонам ҳар ним як шавда 30,000 40,000 бикунам ним ҳозӣ бихоҳам метавонам ин кора карда вале реп дар зиндагии ман дар ҷоддаи бигем дар ҷои аввал нест аввал як ала корбори дигай нада мақсад зиндагӣ май модар май зан май кӯдак май бародарум май мақсад шишти хез май баъдан репай охирон дараҷа бале ранги мои ки микророз охирон дараҷа мекунӣ бале беҳтарин ва мегардем ба қисми мо баъди ҳар як барномаон бародар баъди ҳар як барномамо чӣ доштем ягон чиз хӯрданак доштем ва бисёриҳо хоҳиш карданд ки ака агар хӯрданака нагирӣ мо иштирок намекунем бисёриҳо зан ки аками хӯрданак боша мо иштирок намекунем ва барои ҳамин мо чанд савол тайёр кардагем барои ҳамин қисме даштан батлери сахт ба гуфти шумо кияй шнапс ёки навик что за вопрос батлери сахт ба шумо не батлери сахт ба назари шумо навик ёки дар байни ҳар оё дар байни ҳар дами ин ненехта бу ҳар кас ненех шаъвора буга оза фикр дорам ки шнап сахта ё навик версус да аки билан хӯз бо як хел ҷавоб метам ки бигем ҷавобам ҷавоби пурра намеша бигем версус да навик сахтай ини хеле качат кардан зала короче пад минус шнапс фикри ма ҳар кас ҳар хел мнение дорад тамёра кадомиша вақта саперник мебинӣ саперник медонам ягон чӣ мақсад
چی دار کم خطی با باتل کنم بهترین با گفتی خود رایدر باتل دست سخته یک استیوپا ما دستیوپا برای که مقصد همون گپوی را که استیوپا میگه نیویرایت نیایده این خیلی مثال چه خیلی اکثریت ریپرو باتلرون میبرویان تی خیلی ما خالیم تی خیلی ما خیلی ما زورم تو بیزبی تو خشوری ما هم خیلی کارش میگنده او واپشه دیگه اوروین قطعی با گام میزنن دیگه اوروین قطعی باتل واپشه دیگه چه مثال دارن او دیگه خیتمو میکنه مقصد ما دستیوپا بهترین اگه هست در مقصد با 100 نفر دیگه ممکن بگد رایده با ممکن 100 نفر دیگه بگستیوپا هر کس منین اخچه دوره برادرم منین دیگر رو قبول کرده بتونین و فکر اختونا پیشنهاد کرده بتونین من فکر میخوام ما پیشنهاد کردم ریکل ساپرنیک شما بود و وقتی کالیون باتل کردگی و تو میدونی که خوی ریکل چخله با گفتی تو کالیون سخت که ریکل دا گفتی ما ام باتلی کی کدا ریکل برید دا گفتی ما ام باتلی کی کدا ریکل برید و در این برا شخرم ویدیو کردگی که ریکل برید من نیترال نیودم در میره پیتوجی که میخوای داون خمام رو نخوندم لیکن هم قشنگ میگم که با فکر ما که در ورسوس کی سخت کرد ریکل سخت کرده در مینوس کالیون دو تاک و ما ایزاده مقسم دیمی برامای منم دورا بخشی کامنتوی پازیتیوی یکتگیم 4 کامنت تعریف کردگیم کش میگی جواب شده دوشم نمیگه که تو лучший люблю тебя ценю благодарю خنداشو میگم من مخلص تیم نه که یک خدمت گفتم نه که بودش کنی نه بدون ممکن استوریس گفته های اینستاگرام گرفتیش بله ممکن استوریس علیشان نولا میگه که آکا نصیب با قلوهای بلند میرسین شما انشالله не забывай میگه که زوری بدبخت و گپت ندارم چیزای مضموندار میکنی کوشش میکنم که مضمون دار باشه و همه برامون کار میکنیم و ما میدونیم که اسپورتسمنتی برات نه وقفات فاجننتی سوسه فوتبال سوسه سختی و نمیشه حالا برامون میکنیم و یا تا 20 اجمانی یا که 10 تا پرزیدنت 10 تا اجمانی اینجا مردم باید بینن که همین کمیشون بچه ارزنده قبول داخلی یعنی برنامه میکنم داخلش میکنیم دوست سوال جواب بکنم میکنم با بفره بود ایجا بعد ماریو سگرای مهنتی میرم میدونم وقتی در آسیا بودن شاید سوزشن از دوشی رسپکت خشد اسپورتسمن میگه باردار ما یکم خیلی مشقی جنگی خیلی کچت پچت میگه فوتبال مش میکردم مقصد مش میکردم همون تمام تیتولو چتم گفتی یا هم مثلا وشنه نمیگه وش که نه ترسش کرد و ما میذاریم بخشی نگاتیو سوالو ز خیلی میگه که ای بنا میدونی بیتی ترکی ما زیده انا میرم از کی خوندم دینه خوندم حتی قچیا گلر از من کداگی بیت کی چی گفته سرچان مدرام میبینم شا اوخی تو گفتیم خودت کی تناس چت کی مطرحی جو میدونم تو کی چی آبا چا این سوی کی هوز هم میخونه 100 کسی ممکن خونده است باششون ما باور دارم هم بیتی که ما خوندگیم همون ما اینترنت گرفتگیشم برام گفتی که من 5 سال بعد میشناسم شما خب وقتی ما داشت درو مردم بود رستوران کاش میبینیم میگم وقت کی مطرح ندارم نشینم ما ریپیتر گوش نکرده باش ما یکی میدونم بیتی تا بهترین سفری زوده ابوبکر میگه ماریو زورای یا که اوزوش دمینوس نمیچسبه راست میگه نگی میره کدوم باطل خطی سیوانتا میگه ای بچه تو باطل اگر تو خیلی واپسی من فکر عقیدت بیزی بده او باطل نبود بازار بود ای بچه میخونی که درن 50 در خیلی گرادوسنیک دوره 51 گرادوس گرمای درنیامو زویدنی یا دیمش اما آپاراتوری که ما خونده استیم که ایو راه پروست میکروفون اپویون کنی جیوی بخونی بالانتر بلیکام بود نه وای بود از پیشافی دوگ سوال میگه که حقانی سودید نه بطره ریکل بری خیلی هر کس هر عقیده داره نوروز میگه باید قطعی سیوان و ریکل لوگم ایسر نه باطل کنید پا به دویتی نیچهست نیان وای قد سیوان نمیکنم قد ریکل نمیکنم قد 0 گرم نمیکنم یادم باطل نمیکنم خویش میکنیم که ای ریکل که ای ریکل میگم ای ماریو که یکون 8 مصرع اما یکون ترکی که هولی برمادگ نیست که نام برمادگی همینا بحر مخلص اگر بتونی زمزمه کنیم اگر مینوسی افترسکی مونو نگاره اول برمادگی نیست اول برمادگی نیست اول گوش کاکاو بخی ما خیلی بیزیب دارم استودیا میدرام
Ядаж студиягом минус меком, ай ҳамҷа мемонум, да ҳамҷа менависам, ҳамҷа медорам мехонам. Яъне ман хеле пешаки текст наменависам. Ранги хадам дақида. Ин вақти бояд фаҳм. Хай чи дори ягон хонагӣ дори ба қариб ёхи? Хондагӣ. Озят ҳамемонам авзал урза минус када бадам минус авзал амонем ки у авторская. Хондагӣ дорам телефонма парту бра. Партуш ҳам хеле қабмуш партуш. Ташаккур. Ина ман минус ҳамемонам. Хоб. Ошиқ ки ай. Ман хондагӣ чӣ дошта бошам таҷа? Ош бема кумак он текст дорам. Хоб. Сарти хотира дарти, майор мара додами қадарди. Ти гуфтам масъал мекунам. Салом ҷони ширин, ёдат кардам ганда сахт, тамомои зиндагиме ки қатӣ то сари тахт, мерам гуфтам терам гуфти то охирам ман қатитам, аёдам намерава рӯзое ки қатӣ дидам, ваъдаи бисёри ба додӣ, ту дар дили ҷонам мегуфтӣ ман мерам о аҳда паймона ту шикасти беимон, хона халақту вайрон кардӣ ҳама чира дар ахир омади беимон. Салмонам. Текст ҳам дорам. Хамаша любой шабхон. Яке ҳамҷои барнома бизӣ бурам. Ман фресал кардам инам. Ман фресал кардам озӣ. Ман фрисали нестам хеле. Бояд аби хеле пас мехонаш вообще бетар меям. Тоқат ба и қадард, тоқат ба и қаҷабр, тоқат ба пастиву баландиш мо мекунем сабр, тоқат ба гапи дағал сари хамдаст шибар ҳамаш барое ки қалингите ҷамъ шавад тестар, хиштома нагӯ ча миқазиқи дандо бита, ки ризқи ҳар як ғариб бачара худо бита, худам хаставу дилам хун бефарай кор омадам бо та, рӯз мара меги ки мада хурсгор омада бас кард баҳона нако бояд сабр кунӣ ту барои ҳайкали бобота сохтанӣ наомадам ку сабр ки ҷамъ шавад. Короче, халай ҷашн бебардаре. Марио беҳтарин ва айудаи хондани текстош ба ҳад хуб мебурам, ман дар ин қоилам. Ва мегзарем ба қисми саволо бо текстое ки бақуввата дар назари ту. Бақувват? Текстое ки бақуввата калён или нави. Биё номбои ёро нагирем мақсад. Не, ман мисол меёрам дар назари ту. Просто савол ба ковер менависи ки мақсад Марио гуфт калён. Не, ман та наменависонам махно. Ман ковер нигар савол васта гирам. Ҷои шомо ман калён менависам. Ёки ту текстое ки сахтае махтум одама бугум. Не, ман та мегум калён нави. Перура наги. Ти интихоб кун хи, та ба назари ту. Иҷа и варианти вопроси кори ман. Пиғам задагӣ да навик сахтае улишни реп да короче кардем. Шахр или кепас вазия текстошон. Шахр файзур дора мафкураш дура. А ту кепас ро ман бад нагуфтесам. Просто шахр махтум. Мафкураш дура. Агар ту биги нашуд пробежкаи шахр ё кепас вазия, ман мегум кепас вазия. Ёгини шикорчи. Ё вообще равиёшон ба якдигаршон фарқ намекунад, мақсад ёро бояд намемонди. Мехай ушам ошқ мекунад, шам ошқ мекунад. Мегум ё мақсад ҳозир ту агар биги ки сиван ё шикорчи, ман метавонам мисол гуфта ҳозир ёген шикорчи гуфти вообще шикорчи. Текстошо бақувватшон мегум. Штигахи. Бақуввати текста мегум дар назар дорам. Ман ё баробарам хиёл мекунам. ҳарчанд ҳаме ё хиёл мекунам баробарам, барое ки ёгена мақсад яки гапҳои девона мега, также шикорчирам ҳам хеле беҳтарин. Ва мегзарем ба қисми севин барномаи мо саволи оддином дорам, тез мегем, тез мегзарем. Дониси ҳамин саволат дунҷа зура. Тез метем мегзарем. Пойтахти Англия. Лондон. Беҳтарин. Сардафтари адабиёти форсоҷӣ. Абдуллоҳи Рӯдакӣ. 7 кала 7 чилина чанд мешавад? 42. Хуб фикр кар. 42? Беҳтарин. Любопитно тарҷумааш ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад? Любопитно. Вай. Мақсад одаме ки мехоҳад короче ҳама чиро бифаҳма, ҳама чиро бидона, чӣ интересно. Беҳтарин. Кадом репер то ҳозира хиша нишон додаг нест дар байни халқ? Ман чанд каса ном мегирам. Меди? Ки метавона хиша нишон додад чӣ дунё дора? Макс ё Фред? Макс ё Фред? Намеёдам репере навада маса. Ки маса талант доранд хиша нишон додаг нестам нозин.
нишон додагиян ардишон не бо нишон дагнесам дам ҳола метавонам ки нишон битам чизе ки дар нишон дорам қапидагиам на ман саволда ҷавоб додам бахшиш далел шо ё фавик далер метавонам шо нишон битам мақсад бо ман медонӣ далера як ҷо хит кардам баъде ки да ки бой дод ку басте не як бачак буд ай қарғанай ку делай баъди вай боёнам батле кард ки хеле ранги бигем хеле хаф мегирем каску қас мегире ку гарани хиш вай мешавад жёстки бад мешавад басте ки далери беник мутаассифона ман далери беник ягон батлша тамошо накардам то ҳозира номедонам аям гапҳои мардам ки беҳтарин бачаи мақсад чӣ дар зиндагӣ чӣ даре ва ман бигем баштера ки медонам бароям баштер беҳтарин ва мезанем ба қисми охирони саволи нотамом ай ҳамин ина саволе ки жосткиян ва илтимос хош мебинем ҷавоб тера хеле жостки саволо мешавад мерем якам доб чӣ сабаб шуд ки айдоди худо ҷудо шудӣ ё коро ёд гирифтӣ дума кор агар ман наметонистам уҷа рептизида мақсад одами уҷа вай нестай мактаб нестай ки барои мақсад ёдат битиян кор кунӣ тайёр бошӣ мерай кор мекунӣ мақсад ман наметонистам агар уҷа якумш ки ман кор да намегирифтам ман ай аввале ки кора сар кардам ай уҷа ба ҳайси режиссёр кор кардагиам барои чӣ кора бас кардам барои ки акаи дурхуда 50% олик ма кам кард мақсад акаи дурхуда гуфт ма кам ҳам чиз мана туғри намегира мақсад ҳар рӯз пали рафтан ваҳдат омадан абед кардам мақсад 1,5 кард каручи олигма ту ҳам чиз туғри намеша мақсад мада се табир буда палитин да худо доштум ай мудрниям корхона авай гуфт ки ман каручи мақсад ба кризис да рафтам ман наметавонам озираш да 3000 тра дода гуфтам значит мо бояд якдигаримона бифаҳмем худо нигаҳбон ман рафтам тамом беҳтарин шон ҳамара сир кадоз намида барш несаиш кардан толем қатӣ чӣ савол да чӣ ай сабаб дар чие ки ман қатишонам шон шояд бисёриё шон қатиш кардан қатта шояд бисёриё ба хотири фитш будан шояд бисёриё ба хотири рекламаш будан ё ба хотири дастҳояишон будан аммо ба хотири шо нест мақсад мара реклама мекунан намекунан реп мехона қатим намехона фарқ надора клауни бародар стила бимона ва дина фит кардем дина фитом ромад дина буд карда дар тректом ромад фит салом алейкум дар россия вай хонда будем бромада концертҳои уҷара бромада будем беҳтарин сеюм савол трекҳои шонимсӣ мехон ҳамиди аввал сол тайёи ҳаётии сӯса та темаи ҳамуда часпидагӣ рост ки ҷои шонимсира та гирифтанӣ баъди шонимсӣ ҷоша ту мегирӣ не худо мара шонимсӣ накна не бигзор шонимсӣ як табмон беҳтарин чӣ сабаб шуд ки бигатра мегаре пабаска чӣ нияте дора канали нав шуда хикаде пик чӣ мешава канали нав шуда чӣ нияте дора беҳтарин дар майдони батл кира қатӣ хеле дуру пару дидан мехоҳӣ ин ҳамҷа визр шуде исен қатӣ насиб боша организоваш мекунем ҳаст як одами далемнук забонае бояд қаш батл инамиҷа як ҳафта пеш дар инами креслача барнома карда будем дар ҳамон ҷо амбо гуфтум илтимос ай ҳама реперое ки агарам барнома тамошо мекунам мада визр натен нашуди батла мада нагин ма батл намебирам ай баюҷе тамом и так дар москварам будам як сумера мара пешниҳод кардам ки хеле сумара дар ҳаётум барои батл пешниҳод кардагӣ набудам сума биги гуфтам бро фалони қати батл ки гуфтум илтимоса кардам ман нодида нестам сума надидам намекунам батл беҳтарин значит мо ай марио батл интизор нашем ҳозираш да ҳам вақте ки задиват кунам баъд мумкин шавад баъд ин 50,000 ки гуфтам мешава ки ба шумо отказ рафтасай 50,000 ҳатмини чӣ буше жилани ишро кардам буд не набуду уже бу ҳатмини чӣ беҳтарин шонимсӣ ҳаққи устоди дорад ё ки не ман мегум дорам мега надорам беҳтарин стилҳое ки аввал шонимсӣ мехон доғи рӯз будад ду рӯз пас се рӯз пас трекҳои сол дили ғариб исус мекардам ҳамун темаора та дигар хел карда хондӣ мисол темаи хонди ки накохонашин инам хел темо чима нашидесанд ё ки мари аввала неста дигар мегум ки агар ман бихоҳам ҳамин шав метавонам дар як шав просмотром 30,000-40,000 кунам
но ҳозираш дар як дараҷа аввалда нест. кай мехоҳам Марио ки мо бинем Марио трекоша. Ман ростигам мегӯям ман додара гӯша мекардам. Кадоман гӯш карда мешам баъди сим пора зад. Ба ман симпатия пайдо кардам кати меодам гӯш дада меодам. Ман вақт репер шидам. Не, ман бат леззат ди инсон матра как репер намедонистам. Тамошош кардам. Баъдам треки на корхонашин. беҳтарин трек буд ва ман беҳад таъсиркиша расонагӣ буд. Ва ростигам арӯзбоз будӣ? Не, ман арӯзбоз набудам. Камера гирона? Камера гирона? ман арӯзбоз набудам, не ки ама чӣ мегӯям ки агар арӯзбоз занам чӣ таъсир чӣ мерасонам. хеле ҳис ҳис мекунӣ ки хеле чизе ҳаст. ва чӣ сабаб шуд ки Марио на чӣ мегӯям на музика кардесай, на клип кардесай, на mp3 кардесай. В данный момент последнее время Марио хапай. Короче, 4 рӯз пеш яре бировардам. Парера видео бировардам. Дина боя ре бировардам. Ирӯз боя видео мебирорам. Ҷо нигоҳ кайсти. Ман нигоҳ кардесам. Мақсад ки ин треки ҳастам ку таните треки Марио аввала мадам. Ки мақсад Марио аввала не мешнавед не? Бега видеош биромад, пага бега видеош биромад. Хит кам. Охир вақт ман кор намекардам. Бу вақт мақсад зан надоштам, кӯдак надоштам. Вақт проблема набуд мақсад. Аки ёра ман проблема напурсам мақсад ки яъне кор кардам барои ман зарурат надошт вақто. Мақсад ман ягон история мегирифтам, пули монетизация ҳамин чизо мара аймоҳ ба аймоҳ мара достаточно мерасондам. Аҳозу пулда мақсад қаноат намекунад зиндагӣ. Бояд кор кунӣ, бояд ресурс биҷумӣ ки штоб зиндагиро пеш бурдан бигирӣ, намбаран хонагӣ гишаи. Барои ҳамин мақсад ре пасанд табидак нест. Беҳтарин вақти одами зани гулак дораш мефаҳмад ки уже расходи памперс, малиш, нау эби беби ва нау дигаш ҳамаш сари проблема мешаванд ва мо одамои зандора мефаҳмем ҳал кардем. Ва охири барнома агар ягон саволи мо сабаби хафа шидани шумо боша Марио узр зиёд мепурсем ва барнома чӣ хел ба шуморо маъқул шид? барнома маъқул шиди не ки нами ваёш аки хай ҳар кас дар хелаю намисол меге ки короче ки зур пробежка мехона дар эпитоҷи баъд денома мегири мақсад ту бугӯ ки зур мехона ва бугӯ ки мехона денома мегири баъд ҳам безебиш медем чи например ман як репера шум мебинем мисол MC Дарнаки ном дорам MC Дарнакиро шум мебинем ту меги MC Дарнаки зур аст короче ки MC Бақлашка ба ман шум мебинем охи не ки медонам ки ҳам Дарнаки ай Бақлашка состарак ай ба мегардам мегӯм Дарнаки ту мегири коверша менависи ки Марио гуфт MC Дарнаки зур ба оҷа меган без бача бахто чи хеле ай ҳам репера шум мебина ҳам мега MC Дарнаки зур ман ягон вақт номи коверома инсоно мегирам ва ин чизаро ман барои ҷои хӯрдани дабам кардагим барои оне ки бисёр одамон намехоҳам маро хӯрданак ва барои номи ковера меҷа бисёр саволо динаша ва Марио барои моро дода рай ва ман Мариоро соли 2017 мешиносам хато накунам ма 2016 майра мешиносам переписка дорем қадди ҷаҷаим соли аввал ва мада Москва будам ман вақти Марио акмор наисон ман хеле хайрон шудам ки Марио мада наисон 16 батл мекардем 16 бародара мо бывши басерем бывши репер ва ба қариби интизор шудем Сомонион SP мегӯем Сомонион Шейх Файз аввал SP будем ку SP будем омадаги мо Сомонионам ва треко клипои навам мешавам ба қариби худованд нигабонто Мариоҷон як бор гахш омадӣ ва қати Марио иншалло контентҳои хуб мешава и бародарро дастгир дин канал чи ай канали Марио оригинал дар поёни описани видео номи каналаш мемонам дар охири канал куллача худованд нигабонто худо нигабонто این آخر قدمه دازو بارو ما کردم کو